Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Шумо дар канали ман, Шаҳлои Наҷмиддин, қарор доред. Шудааст. Дар ин ҷо ҳам тамошои Германия, ҳам қиссаҳои ман ва ҳам мактубҳои шумо роҳ дода мешавад. Марҳамат, ба мактуби навбатӣ таваҷҷӯҳ кунед. Як нафар хоҳар хоҳиш кард, ки номаашро гузорем. Ассалом, аъзоёни гурӯҳ! Ман як ҳодисаро мехоҳам нақл кунам, то дилам холӣ шавад. Шавҳари ман ошиқи як зани бешавҳар шуд. Ҳатто шабҳо хона намеомад. Рӯи рост гуфт, ки занро дӯст медорад ва ният дорад, ки ӯро зани дуюм кунад. Ба ман гуфт, ки агар нахоҳӣ, баромада рав. Мо соҳиби чор фарзанди хушрӯем, шукр, алҳамдулиллаҳ. Ман бисёр ғам хӯрдам, бисёр фикр кардам, ки чӣ чора ҷӯям, то онҳоро аз ҳам ҷудо кунам. Як дугонаам гуфт, ки ангуштарину гӯшвораҳои бриллиантатро ба ман деҳ, ман ӯро ҷудо мекунам аз шавҳарат. Ман розӣ шудам. Дугонаам ангуштаринро ба як марди алфонси бекор тӯҳфа карда гуфт, ки ба ивази ин ангуштарин як занро ба худат ошиқ мекунӣ. Дугонаам гуфт, ки ин мард бисёр зебост, аммо бисёр ноуҳдабарӯ ва тамбал аст. Хулас, ин мард ба ивази ангуштарини бриллиант он хонуми зеборо ба худ моил карда, ӯро мафтун кард. Рӯзе шавҳарам онҳоро вақти муносибати ишқбозиашон дар хонааш меқапад ва дар ҷояш ӯро ҳақорат мекунад. Ӯро дар ҷояш ҳақорат карда, баромада меравад. Инак шавҳарам боз мисли пешина меҳрубон аст, вале тарс дар дил гаштаам, мабодо аз ин кор дарак ёбад, ҳаргиз маро намебахшад. Он мард ҳоло бо ин зан ҳамзистӣ дорад. Саломат бошед, дилам холӣ шуд. Бо эҳтиром, П. Ин хоҳар илтимос кард, ки номашро пурра нанависем. Дӯстони азиз, дар зиндагии мо шумо низ, занҳо бахусус, чунин ҳодисаҳо хеле зиёд мешаванд, ки шавҳар хиёнат мекунад ва зан мехоҳад мубориза барад барои бахташ, вале мубориза ҳар хел мешавад. Бо ин тарзе, ки ин хоҳар кардааст, ба фикрам, агар шавҳараш дарак ёбад, шояд ягон ҷанҷоли калон шавад. Ба ҳар ҳол, аҳсан ба ин хоҳари мо, ки барои бахташ мубориза бурдааст. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунам. Номаҳои шуморо интизорем. Метавонед анонимно, яъне беному насаб нависед, мо ин ҷо мегузорем ва хонандаҳо фикрҳояшонро мегӯянд. Боқӣ Худованд нигаҳбони мо шумо бошад.